ассалому алайкум дӯстони азиз, апаву хоҳаро, модарои меҳрубон. боз як хабари нохуш. Як бародари тоҷик дар шаҳри Москва айхона биромада то ҳозира бедарак аст. Бародаро, модараш бисёр гирья мекунад ки фарзанди ма гум шуда. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин видеоро паҳн кунед. ному фамилияш Мусоев Фирӯз. илтимос бародарои азиз, ҳамин видеоро паҳн кунед ки то ки ҳамин бародари тоҷик ёфт шавад. ва касе ки дар куҷои мебинаш ва касе ки дар куҷои дидай, илтимос ба анами рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен ҳатман занг бизанен. ҳар куҷои дунё бошем бародарои азиз, бародарои тоҷик, худтона эҳтиёт кунен. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. сиҳату сарбаланду хонаобод бошем. салому алайкум дӯстони азиз, касе ки дар шаҳри Москва мехоҳад ки граница перескат кунад, марҳамат, ба инами рақамҳо занг бизанед. ҳатман шуморо ба хости Аллоҳи меҳрубон соғ саломат бурда меорад ширкати ТЖК Транс.